салом духтарако сазе назен саломатиё хубай пеш стора омадагем духтаро нигоҳ кунен ҳамин қадар кардиганои фасон овардагай ҳам қабурои хушро овардагай ҳозир якта ба якта ҳамаша нишон метиҳем боварӣ дорам маъқултон мешава баъд аксия доранд духтаро бозори корвон тарафи тилобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза як чандум қатора дуюм қатор марамат биёен духтаро духтарако анамихе кардиганои фасони хушро оварда истора нархошон 600 сомонай аҷоиб хушрай кори дастӣ дорада ина қадош набинен чи хелай духтаро чанд та расветка омадагай каседа дар корай нависен турецкиян нависен даррав доставкатон бикунан бинен чи хел фасончаяне чанд та ранги хушро ҷои исторара ҳама медона духтаро ҳаштум дарвозаи корвон тарафи тилобозор дуюм қатор касе омада наметуна духтаро нависен сурат мепартоянд хичон шумода доставка мекунанд духтаро анами кардиганое ки ҳозир нишон додем ку турки ина короткиёшам ҳастай дуруст пас ҳамаи цветош мебиёя не ки мами электрикишам хушру марамад ина касе дар корай короткиш 450 сомон беваёшам ҳастай беглошам ҳастай беглиш 200 сомонай аз инам расветка ҳаст марамад шумо нависен шуна бо сурат мепартоянд интихоб кунен даррав доставкатон кунанд ина духтаракои хушрӯ королевский бамбук дар ҷои истора омада янамуд фасона чанд расветка дора марамад ина каседа дар корай 280 сомон чанд та расветкаи хушрӯ дора то 60-62 размерош ҳастай шумо нависен бо арзон мешидай духтаро марамад ина цветоша бинен то 60 та размер ҳастай ина диден чӣ хел хушрӯай барои ягон ҷо рафтанам беҳад фасони хушрӯ беҳад модели новинкаи бои гуфти гапо нависен сурат партоянтона интихоб кунен духтарако ё биёен пешаш тренҷои туркӣ омадай духтаро нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯай европейский катя мепӯшен аз болои куртои тоҷикиям аҷоиботай марамад нархшон 420 сомон турецкиай ҳозир дига рангоша нишон метиҳем бинен да ина рангакошора бинен духтаро чӣ хел рангои фасон дора 420 сомон размеро медонед то 56 ҳастай ина 44 то 56 хидмона дуруст мегира размерош нависен суратоша партоя интихоб кунен даррав доставкатон мекунанд ё ки хитон биёен духтаро бозори корвон тарафи тилобозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои ситора ва духтаро и плаша бинен кожаный плаши фасон овардай ситора нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯай чанд та расветка дора марамад ина бо капюшон дорай капюшоншам аҷоиб хушрӯак нархшон 350 сомон беҳтарин нарх кати акташдагай марамад 350 сомон қадошон дарозай диден дарозай қадошон размерошон чӣ хелай размерошон ҳаста ай 46 то 54 размер ҳастай размерои калоншам мебиёяд духтаро ҳатман интизор шавен ё ки нависен духтаро аз анамино дархост кунен ҳамқа хушрӯй пушаймон намешавен ира бинен охе ана киртаи новинка духтаро ҳамқа хушрӯчаи кирта королевский бамбук марҳамат бои гуфти гапо нархшон 250 сомон пуштиш витичка дора киртара диден хушрӯвакай ана пешакаш утюг омадагай остиношкати ҳамаш украшения дора янамуд фасонай то 62 размер ҳастай марамад ина дар кортон бошад духтаро барои ягон ҷо рафтан варианти беҳад хушрӯча нависен даррав доставкатон кунанд ана кардиганои фасони дароза бисёриё интизор буданд дар ҷои истора марҳамат омадагиян ангорка ира бинен чӣ хел хушрӯ ҳамқа бо цветош хушрӯай нархаш ина дарозаш 350 сомонай кӯтоҳуш 250 сомон кӯтоҳшам хеле кӯтоҳи бад нест нигоҳ кунен чанд қадар розай хулас ҳамқа материалаш фасонай шушта мепӯшен ҳеҷ чӣ намешава ира бинен расветкош даку тамоман гап нест то 62 размер дуруст мегира ай 44 пуш то 62 пуша метавонед аз анами кардигано харидорӣ кунен сезонаш омадагай духтаро аёзира харидорӣ кунен ки бад намеёбен барои ира порсол дар ёдтон бошад то 600 сума мефурӯхтанд ина марамат каседа дар корай дар равакак дархост кунен доставкатон кунанд ё ки биёен хитон пеш истора анами дувои кора бинен духтаро ё копия люксои туркиян турецкия 600-700 сумай а копия люксша овардиам бовар кунен ку материалш ягон фарқият надора ҳамқа хушрӯ нархаш 250 сомон
ایورا تا 60 размер درست میگیرد تا 60 میتونن پوشن بعدن دخترکو ایرا میدونین چی میشوه بعضی برین میشوه که پوشن ماتریالش لپشای هم خوشرو دخترو مرامت شوشتا میپوشن هم ماتریالش فاسونای هم مدلکش ببینین چه فاسونچا میتوه تنادا خلاص نویسین در و доставкатон کنن доставка دارن این خطون اومده نمیتونین نویسین خچون در و доставкатон میکنن انا دخترکایی که двойка گرفتنی بودن همه قامی двойкош خشرو استورارا اوزی акция اعلان کرده نرخشون 250 سومون کرده نگاه کنین چند مدل داره اینا کاسه در کار 250 سومون بروکوش دیدن کشو خشرو میسته 250 سومون منه رسوید کوش منه مدلوش کاوز با مشمودنشون میتونم چی نمود داره منه 250 سومون اسپید کنن دخترو باری دیگر تکرار میکنم کسی اومده نمیتونن نویسن خچون در رو доставкатон میکنن منه نرخو همش عکسش دگیای همش ارزان کردگیان برای هوای از این فرصت استفاده برین دخترو مرامت اینا یوبکاگیوش هم هسته از ما دیگه цветоша نشون میتم نگاه کنین اینا مینو همش چی نمود двойка که میبینین 250 سومون شدگیه عجایب двойкой خشرو 250 سومونی در جای استورا تماشا بینو نویسین شونا акция калон дар ҷои истора духтарако успед кунед инами двойкои фасонша акция кардагай нархша 299 сомон бовар мекунед 400 350 буд 380 буд ҳозир 299 сомон кардаган марамат диден костюмуш катяй бо баъзави кирта дора шумо кирташа метонен ки дига чизо кати пушен духтаро беҳад хушру марҳамат нигоҳ кунен аҷоиб хушруча бо расветкаям дора диден болопушуш ҷинсакая бозори корвон тарафи тило бозор духтаро ҷои истора ҳафтум дарвоза байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза дуюм қатор ира бинен чӣ фасончай аҷоиб хушру и дига цветчай диден дар 299 сомон ду либос мегирен духтаро ҳам кирташа дига чизо кати мепушен ҳам костюмшам дига чӣ кати мепушен